Dreaming Boys, Bob Songs, Istoria Barudarmu, Murodullah, Бахшидаме шваба манижа. Dushanbe Production. Датели додарум дидум ама сурато шамада мақул шудай намуш будай манижа учешма кои сиёд умуйҳои дарозуда ёди ман намерава у қаҳру ама нозуд ба гузашти вақт муошиқи ядига мешавем ҳатто як дақиқа бе ядига наметонем марӯзтаи домтон мерафтум то ки тура бинумай пушти дарвоза овози форантам мешнидум а ёдум намера якум рӯзи шиносиму ман туда мегуфтум тоқа намемону да ҷон да ёдум мастай он рӯзе бо ҳам дига будем а ёдум намера да пушти дастуба мекардем ма имкон надоштум кунум изҳори муҳаббат медадум ба ядидани аксу шудум ошиқи сахт ай байни мо гузашта ду ҳафтаи чор рӯз ман тура интизорум да таи дому таъррӯз ба дидар сай қафо дугонот ханда дора гӯё турай ман ҷудо карда типа хурсандӣ дора неки садасуз марг метонад ту куна ҷудо ман ҳеҷ чӣ нагуфтум барот қадам задум ба қафо ба дидар сай қафот дугонот ханда дора гӯё турай ман ҷудо карда типа хурсандӣ дора неки садасуз марг метонад ту куна ҷудо ман ҳеҷ чӣ нагуфтум барот қадам задум ба қафо ҳаштуми март туфарои кадом қати додарум ӯ туфаҳора додай ай номи ман ба манижа ҷонум туфаҳора гирифта рафта тарафи хонашон шабу рӯз ман мешинам бо датаи домашон рӯзи 17 март рафтум тарафи мактабтон баъди дарс мерафтем аду тарафи хонатон рӯзи 19 март исбот кардум дӯстдори ман наметонам бе ту манижа бифаҳма ҳоли мара ай худо шабу рӯз дорум илтиҷо шавем якҷоя муродулло ҷамъи манижа баробари пара рӯзи 20 март да боғҳои фарангӣ рафтем тарафи хонатон ҳардумо да якҷоягӣ ман инҷа то инҷа суҳбат да пушти дарвоза дили мара фаҳм фақат да забон номи манижа ман инҷа то инҷа суҳбат да пушти дарвоза дили мара фаҳм фақат да забон номи манижа баъди дар сай қафо дугонот ханда дора гӯё турай ман ҷудо карда типа хурсандӣ дора неки садасуз марг метонад ту куна ҷудо ман ҳеҷ чӣ нагуфтум барот қадам задум ба қафо баъди дар сай қафо